Assalomu alaykum hamdiyoroni aziz و izzatmand. Tojikiston vatani Navruz ast. Har kujo anjumani Navruz ast. Agar xotiraton boshad 21 марти сол 22 марти соли 2018 дар ҳамин ҷо марҳум устод Гулназар муаллифи гимни Тоҷикистон хело шеъргӯӣ карданд, ҳамаи шуморо табрик карданд ва аксҳошон ҳоло дар мактаб ҳаст. ва ҳамон вақт маъзарат ки гуфта буданд ки ин Юсуфи мо киёри Юсуфтари мост, дар дӯстиву бародари ахтари мост. ҳар мард бувад оинаи зодгаҳаш, бо сираташу оинаи фалғари мост. ман аз ин ифтихормандам ки ду рӯз пеш ман 70 сола шудам. шояд баъзе шумо кафкӯбиам кунед. ва ба ҳамин муносибат китоби нави худам Гули Гелоси падарро аз нашр баровардам. ҳоле худо агар хоҳад дастраси ҳар яки шумо мешавад. имрӯз рӯзи сухангӯиҳои ман нест. ба ҳар ҳол таманнои онро дорам ки Тоҷикистон аслан ватани Наврӯз аст. нигоҳ кунед ки ин чеҳраҳои шукуфҳои шумо, ин гулрезиҳои табиат, барои ҳар яктон орзуи онро дорам ки 100 сола шавед, умри каму ғама набинед ва ҳама вақт гулчикон пошиду. ба ҳар якато умри дарози Наврӯзро таманно дорам. ва дар паҳлӯи ман яке аз шоирони маъруфи ману шумо ки солиёни зиёд ҳамукин дар мусофират буданд, додари арҷманди ман Шаҳобиддини Шуҷоъ чизе гуфтаниҳо доранд. боз мумкин раиси фарҳанги ноҳияи айни Мирҳайдари азиз ки солиёни зиёд бо ман дӯстӣ доранд, гуфтам устод ман дар ҳамин рӯз ваъда мекунам ки як шеъри шуморо худо хоҳад хонда метиҳам. ман намедонам, ман аз ин чиз худам хабардор нестам. ба ҳар ҳол аввал мехостам сухани аввалро шоир бигӯям, боз давомашро мебинем. марҳамат. арзи салому дуруд дӯстон, бародарон. дуруз дар ёд дорам соли 2018 ҳаминҷо як маҳфиле шуда буд. маҳфили ману устод Гулназару дар ҳаминҷо ҳузур доштем. ҳамон лаҳзаҳо устод Гулназар бародари азизи мо 22 март буд. бародари азизи мо акои Мирзо Юсуфро бо зодрӯз табрик карданд ва гуфтанд ки ту оянда шоири хуб мешавӣ ва узви иттифоқи нависандагон ҳам мешавӣ. ва ҳамин иншоаллоҳ ҳамин дуои устод мустаҷоб мешавад. ман боварӣ дорам ки дар ин рӯзҳои наздик, дар ин моҳҳои наздик акои Мирзо Юсуф узви иттифоқ мешаванд ва дар қатори беҳтарин шоирони миллат қарор мегиранд. ба наздикӣ китоби акои азиз нашр шуд бо номи Гули Гелоси падар. ман 3-4 рӯз пеш як мақола навиштам, як таъссуроти худро навиштам бо номи Шоҳпешвари Наврӯз. агар шумо хонда бошед, онҷо ҳама орзуву андешаи худро дар бораи ашъори акои азиз ман иброз доштам. акои Мирзо Юсуф шоири хуб, шоири ҳунарманд ҳастанд. зина ба зина ба ҳамон мартабаи камолоти шоирӣ расиданд. ва имрӯз ман метавонам гӯям ки ин дар қатори беҳтарин шоирони ҷумҳурӣ қарор доранд. рӯзи мавлуди акои азиз ҳарчанд дар ҳамин рӯзҳои наврӯзист, 2 рӯз пештар буд, валекин имрӯз ҳам рӯзи мавлуди акои аст. саломат бошанд. табрик акои азиз. дирӯз дар ҷамоати дар деҳаи мо наврӯзи ҷамоат баргузор шуд.
наврӯзи бисёр бошукӯҳ воқеан ҳам деҳаи томил дар ин чанд соли охир тавассути сиёсати хирадмандонаи ҷаноби олӣ обод шуд. дирӯз ба ҳамин муносибат наврӯзӣ шуд, валекин дар он наврӯзӣ ҳамон қолабҳои анъанавӣ буд. шахсиятҳо онҷо буданд, шахсиятҳои баруманд буданд, вале дар он барнома тибқи анъана ба касе сухан надоданд. аз он ҷумла ба акои муллозуҳури азиз ки аз шахсиятҳои баруманди ҷумҳурии Тоҷикистон ва собиқ кишварҳои шӯравӣ ҳастанд. ман дар бораи акои муллозуҳур чизи зиёдӣ гуфтани нестам. он чи ки дигарҳо гуфтан ҳамонро такрор мекунам ки ин шахсият шахсияти нотакрор аст. қаҳрамони халқи Доғистон, муаллифи беш аз 70 маҷмӯаи осори илмӣ ва муаллифи беш аз 10 давову дору. ҳамин худаш кофист ки акои муллозуҳур дар таърихи миллати мо номашон бо хати заррин ҳақ шавад. ин ифтихори пеш аз ҳама миллати тоҷик, ноҳияи айнӣ ва деҳаи зебоманзари путхи. дирӯз ба акои муллозуҳур сухан надоданд, ба манам сухан надоданд. ман рости ҳамеша як чи навиштам, гуфтам ки чун ман аз Аврупо омадам, шояд баъзе фикрҳо бошад, гуфтам ки номам зиварақ хат зада кӯрам накунед, аз маъракаҳо хориҷу дурам накунед. ман рафтаму боз бар ватан баргаштам, беҳуда маро куштаву гӯрам накунед. ман ҳастам ва боз мемонам барои ин миллат, барои ин халқ, барои сиёсати хирадмандонаву созандаи пешвои миллат хизмат мекунам. ташаккур ки имрӯз маҳфили мо мардуми бофаранги путқин ба ман сухан доданд. як шеър мехонам, шеъри наврӯзӣ, баъд сухани ба ако медиҳам. ҳамон шеъре ки устод Гулназар соли 2018 хоҳиш карда буданд ки ман ҳамеша хонам. ба ҷуз аз чаҳор мавсим боз як мавсими дигар ҳаст, мавсими ишқ. ман дар ин мавсими фархунда таваллуд шудам. падари ман мегуфт соли ту соли гули зардолуст, яъне он сол ки ман ғунча дар пайкари модар будам, шохи хушкидаи зардолу бародар саросар гул кард, нахли ишқи падарам нест шукуфт. зин сабаб ҳам ману зардолу бародар хондем. соли ман соли гули зардолуст, баъди шири модар хӯрдаам шираи зардолу. хуфтаам дар бағали модару дар сояи зардолу. аввалин қисса ки бишнидаам аз модар буд дар бораи зардолу. ман ҳамон бачаи афсонаи донак ҳастам. ман ҳамон бачаи афсонаи донак ҳастам ки ба раъйи модар нашикастам, бишинондам ба замин донаи зардолу. соли ман соли гули зардолуст. зинда бошед. саломат бошад. сухани навбати акои азизи мо бахшиш ки пеш аз ако сухан кардам. салому алайкум ҳамдиёрони азиз. ман дар мақолам навиштам ки баландтарин қуллаи илм солим будан аст. ҳазор шумо соҳиби тахту наздик доред, мошину дигар наздик доред. чизҳо мешавад. агар як рӯз бемор шудед, саломатӣ аст баст мекунед. ман мехоҳам ки тамоми мардуми дунё, не ки мардуми деҳаи мо, барнома сохтага ҳастам бо номи чӣ тавр инсон бояд 100 сол умринат бемор нашавад.
اگر شما خواهید عمر دراز بینید مرحمت همین کنجاق رسانشگاه دکتر طاهری بید من یاد میتونم برای سالم بودن علم درکار علم متخصصای همان ساحه می آموزانان عمر دراز میکنند و همه شما بخت آسمانی صاف تمنا دارم 100 سال عمر بینید روز کمان نبینید خوش مردم دیگه پوتخه متحد شوید راههای تازه کنید آباد کنید بدبینی بخیلی حسود و ناتوانبری بردارید خدا شما همه چیز میتونید سلامت و سرپناه باشید